дар ҷомеаи муосир кор бо технология яке аз талаботи муҳим арзёбӣ мешавад, зеро замони муосирро бидуни истифодаи технология наметавон тасаввур кард. бо таваҷҷуҳи пайвастаи ҳукумати кишвар имрӯзҳо муассисаҳои таълимӣ бо технологияи замонавӣ муҷаҳҳазанд. дар ин партав ҷавонон ҳамеша аз технология бархурдоранд. аз ҷумла шомил шудани як қисми муассисаҳои олии кишвар ба академияи байналмилалии шабакавии сиско далели он аст ки имрӯз ҳукумати кишвар ҷиҳати бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз кардани муассисаҳои таълимӣ тадбирҳои мусоидро амалӣ менамояд. академияи шабакавии сиско дар донишгоҳи технологияи исон соли 2012 таъсис дода шуд. мақсади таъсис додани ин академия барои тайёр намудани мутахассисони варзида, ҷавобгӯ барои талаботи бозори ҷаҳонӣ ва дар ин академия мо аз рӯи барномаҳои ITSN, CCNA барои ҳар як зина ба зина тайёр намудани мутахассисон дарс медиҳем. академияи мо ба тамоми таҷҳизотҳои муосир муҷаҳҳаз аст ва барои гузарондани дарсҳои амалӣ бо шогирдон тамоми шароитҳоро дорост, шароитҳои техникӣ, ва мо бо шогирдон дар вақтҳои холигӣ дарсҳои иловагӣ мегузарем, бисёртар дарсҳои амалӣ барои нишон додани таҷҳизотҳо, барои нишон додани дигар намуди пайваст бо шабака, ва фикр мекунем ки ин барои малакаи онҳо бисёр як такони ҷиддӣ мебошад. мақсади ташкили ин академия тайёр намудани мутахассисони касбӣ дар самти технологияҳои шабакавӣ ба шумор рафта ба раванди тақвият бахшидан ба ҷараёни таълим дар ихтисосҳои самти технологияҳои иттилоотӣ иртиботӣ аҳамияти калон дорад. ман дар вақти семкурсӣ ҳамин курсро мехондам, курси шабакавии сискора. курс бисёр курси нағз аст ва курси беҳтарин аст. аввалан ба донишҷӯён маслиҳат медиҳем ки ҳамодами курса хонанд, барои чӣ ки ҳозир технология пеш рафта, як курс масалан 2 сол пас ё 3 сол пас зарур мешавад, чунки дар ҷумҳурии Тоҷикистон мутахассисони зиёде дар коранд. мутахассисоне ки дар ин самт омода мешаванд метавонанд дар ташкилот ва корхонаҳои ҳамоҳангсозии робитаҳои иқтисодӣ дар дохил ва хориҷи кишвар озодона фаъолият намоянд. ин возеҳ месозад ки ҷавононе ки имрӯз бо дониши хуб таҳсил намуда соҳиби маълумот мегарданд, оянда дар пешрафти ҷомеа саҳми муносиб мегузоранд.